Самолет расит гарибо, якта беру мия. Дыхта кофтеса пеши жашми уя гунавия. Ама хырсан паромар, кираси дар ватанда дили дыхта харта пустати непешу. Dushanbe Production. Sean MC Fari بخشیده به هر غریبه چایوشی نکی خدا ای روزا نبینین شما Таджикистон, аэропорт да интизорам ҳавопаймои Россия кай мефурӯя халқу модари пешвози падару модару фарзанд духтараки шудор интизори ғариби безан барои бохирине фақат барои як дидор бигзорай дурӣ бошад худ боша охирон бор духтарак ба қадри ишқи ғарибача дер расидак мумкин айби духта нест мумкин ҳамаш насибаи тақдири бозингар мумкин ягон бозии нав кард духтарам мажбур ҷидо кард дилша пури ҳасрат кард мумкин якҷо монда насиби ду нафар набуд мумкин насиби яташ фарда ай дигаш кафан буд самолет расид ғарибо якта берун мия духта кофтеса пеши чашми ӯ як рӯ намия ама хирсан фаромад ки расидан ватанда дили духта ҳарда пишқати мепечид банди ғамда не намия ӯ зан гирифта муҷа ойладор шид мумкин ки иқа вақта занаш омиладор шид дига мара ёд намекуна ӯ бе ман хирсанда ай дига касаку интизори фарзанда экош вақт хафо бигарда тӯи ма отказ кунам ма бугум интизорат мешам то охирон лаззат духтарак ба сари хам ракиши тарафи хонаш очай бачара дилрӯи моли сапедови чашм ӯ ҳис карда натонест пурса чӣ гап шид куҷода дилаш гуфтам омонесай рафт очаша қичоха хиршагӣ нагордонист бахшиш пурсид ай би ман ҳайне ки бахшиш пеши модар қадри емур бачаш нест мекунад ходи ҷонола бикун маро даро азар пеши модари пирутано дили пур армони ғариб бачаи тоҷи хомӯш сири хотанон дар иён наста бошиди зор нолаи талхи модар дили ҳамара шикоф кард шабача беарусам худогира инсофта гуфти келин миёрӣ гуфти ту мекунӣ хонанда хей ҷо ҷигари оча напартома пириёмда и нигаҳ кардани рафта интизори курум кардаи ғами қати доварда зинда гурум кард нахонен ҷаноза оли нарасен то бо тамоне не худо чӣ гуноҳ дошт пеши ди модари бетоле то буд рӯи даст мерава модарай даст мерава ай дарахти умеди худ начашида мебара хеши ҳамсоята вақта вақт хӯрок меёра ҳар шом лекин надониста ки заҳрай ҳамаш даи комуда фақат оби таҳорат битене ҷой намоз ӯда фақат дар ҳаққи бачаш дар кор дуо намоз оби чашми ӯ рақосе туи хӯне ки бачаш буд чӣ дар кор шад дунё вақте мурда бачаш пеши чашм эй ғариб бачаёши ба дили армонӣ ай ту дар дунёмон ба фарзанди ишқи худ ҳам номе эй ғариб бачаи армонӣ падруд гуфти дунёра ту ба марги худ фаҳмонди дига духтарора ишқ бозӣ нестай ошиқ бозича нестай ваъда карди интизорша сол буда ва вату бестай ғариби худаш дардай болои дарди ишқа интизорша ғайри марҷидона мекунад ҳеҷ гап